озмуни ҷумҳуриявии фуруғи сулҳи доноӣ китоб аст ки бо ташаббуси тарғибкунандаи роҳи маънавият асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола гузаронида мешавад. Барои аз худ намудани осори пурғановат ва огоҳӣ пайдо кардан аз таъриху фарҳанги халқи тоҷик нақши муассир мегузорад. беш аз як ҳафта мешавад ки довталабони даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи сулҳи доноӣ китоб аст дар шаҳри Турсунзода дар назди аъзои ҳакамон маҳорату қобилияти хешро месанҷанд. қобили қайд аст ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи сулҳи доноӣ китоб аст дар ниҳоди ҳар як иштироккунанда хохи суханро бунёд месозад ва барои тарғиби китобдӯстиву китобхонӣ дар байни наврасону ҷавонон ва дигар қишрҳои ҷомеа саҳми созгор мегузорад. ҳамзамон бо мукофотҳои пулӣ ва имтиёзҳои гуногун қадрдонӣ кардани ғолибони даври ҷумҳуриявӣ теъдоди иштирокчиёнро сол аз сол бештар менамояд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи сулҳи доноӣ китоб аст таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир гарда истодааст ва имрӯз дар толори шуъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи сулҳи доноӣ китоб аст баргузор гарда истодааст ки дар он хонандагон, омӯзгорон ва намояндагони касбу кори гуногун ширкат варзида истодаанд. чун ба мушоҳида расид, нисбат аз солҳои қаблӣ имсол теъдоди ширкаткунандагон ба маротиб афзудааст ки ин аз китобхон ва соҳиб маърифат будани миллати тоҷик шаҳодат медиҳад. китобхонӣ доираи тафаккури инсонро инкишоф дода ҷаҳонбиниро васеъ мекунад ва ҳар як китобхон аз осори ниёгони худ бархурдор шуда дар роҳҳои пурпечутоби зиндагӣ роҳи бунёдкорӣ, ваҳдату ҳамдилӣ ва инсондӯстиву ватанпарвариро дар меёбад. иштирокчиёни даври дуюми озмуни мазкур дар шаҳри Турсунзода кӯшиш намуда истоданд то баъд аз гузаштан ба марҳилаи минбаъда омодагиро идома дода дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гарданд.